дуруд ба ҳамроҳони азиз, омӯзиши дигар дар бахши симкашии PLC-ии Oven PL102 ва мо қаблан ҳам дар бахши симкашии вурудиҳош гуфтем ва ҳозир мерем ҳамун даромаддора, яъне вурудиҳоро мебинем, ки симкашӣ бояд чӣ гуна ҳатман бояд чӣ гуна анҷом шавад. Мо инҷа гуфтагӣ ҳаст, ки ҳатман бояд манфиро дар ком битиҳем, ҳамун комҳое ки мо дорем дар даромаддо, ва мусбата мо барои сигнал истифода кунем. Ҳатман ин чиз. Ман худамам чапаина истифода кардам, мусбата додам ба ком, манфиро барои сигналҳои даромад. Мутаассифона PR-и мо рӯшанам нашуд, яъне мо манбаъро таъмин мекунем, рӯшан нашуд, яъне иттисоли кӯтоҳ ба вуҷуд меояд. Ин чиз қабул нест инҷа. Яъне фақат як стандарт аст, ки ҳатман бояд манфӣ дар ком дода шавад ва аз мусбат барои сигналҳо истифода бурда шавад. Мисли PLC-ҳо нест. Мо PLC-ҳоро SS доштем. Агар мусбатием, даромади мо ҳатман NPN мешавад, яъне манфиро метиҳем дар вурудиҳо, даромаддо, ва агар мусбата дар SS тиҳем ва даромаддо ҳатман бояд ки аз навъи NPN бошанд. Агар манфиро тиҳем дар SS, даромаддо аз навъи PNP мусбат. Мо инҷа PR-а симкашиша анҷом додагӣ ҳастем. Ман рӯшан мекунам, яъне ин PR-и мо ҳаст. Агар ки инҷа рӯшан бошад, мо гуфтем аз қисмати боло мо манбаъ дорем. Ин қисмати болост, ки манбаъи мусбату манфии мо. Ранги сур мусбат, сиёҳам манфӣ аст. Ва инҷаам барои қисмати PRM-ашам ҳатман ки манбаъ бояд дар назар гирем. Ва манфиро ман аз инҷо, ин симка буди мо манфӣ аст. Манфиро овардем дар куҷо? Дар коми 1 задаем даромади коми 1 ва мусбата аз инҷо гирифтем, овардем бо истифода аз ин, яъне калиде ки мо инҷа дорем. Ин теғаи бози калиди ҳамон гардон аст. Ва мусбат аз инҷа омад ба як тарафи ҳамин, як тарафи теғаи боз рақами 3 ва аз инҷо рақами 4 баромад, рафт даромади 44, яъне даромади якуми мо мешавад. Чароғошам ҳаминҷаанд. Чароғош ҳастанд 1, 2, 3. Ман ҳозир агар инҷо ина пахш мекунем, бинед якуми мо, нолуми мо рӯшан шуд аз инҷа. Рақами яки мо инҷа нол надорем, сифр надорем. Рақами яки мо рӯшан мешавад. Агар инам дигар ҷом занем, мешавад мо ин ҳозир биканем. Метавонам ки ман фарз кунем ин қисматам даромад аст. Ки иштибоҳ набояд шавад. Ман ки фарз кунем аз ман 13 бояд ки рӯшан шавад. Рақами 13. Яъне симкашӣ дар даромади ҳамин PR осон аст. Чӣ хеле ки мисол мо мехоҳем, иштибоҳан не, чӣ хеле ки онҷа муайяншудагӣ ҳаст дар нақша, яъне ҳамин гуна бояд шарт риоя шавад. Ҳамон шарте ки ман гуфтам, манфӣ ҳатман бояд дар ком ва мусбат бошад бо истифода аз ҳамин калид аст. Мо дар инҷа чирам дорем? Ин тоқа чӣ нест, фақат калид нест. Мо метавонад ки ин як контакт бошад, метавонад ки ин аз ягон ҳискунандаи нурӣ бошад, аз як реле бошад. Ҳар чӣ ки бошад, дар даромадҳо ҳамон қоида бояд ки, яъне ҳамин тарзи симкашӣ бояд ки риоя шавад. Ин буд аз даромади худи PR, яъне тарзи симкашиша ва чӣ гуна пайваста мо бояд ки анҷом бидиҳем.